ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз, касоне ки бор дошта бошед, марҳамат ба ширкати акаи Парвиз муроҷиат кунед. борҳои шуморо аз Москва ва Московская област гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. дӯстони азиз, ин бародармона 1 сол шид мо рекламаш кардесем. алҳамдулилло ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкиле ва 100% одами боварда мебошад. марҳамат аз номи сумонаи мо Насимдиҷе салом расонед. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. аз тарафи подписчико якта аппарати семенблок ва брусчатка равон кардагиям ки аппарат гуфтагиҳои истеҳсоли Россия. сифати хуб мебурора, комплектда 4 намуд қолаб дорад, мишалка дорад ва падон ҳастай. адрес қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. гуфтагиҳои дӯстон ки яъне ки истеҳсоли Россия нарша 65 000 сомониш мега. боз муомилаи хуб дорад ва вариантҳои алишиам ҳаста, ба ягон мошин алиш карда мешавад. дӯстони азиз, дата номер дорад, номерое ки +7 ватсап дорад ва тариқи ватсап касоне ки дӯстон харидор бошед, яъне ки бизнеси тайёр ҳастай. аппарати семенблок ҳам семенблок мебурора, ҳам брусчатка. аппарат гуфтагия ки оригинал чиста истеҳсоли Россия. 4 намуд қолаб дорад, мишалка дорад ва падон ҳам ҳастай. хулоса фақат мегирӣ аз пайи бизнес мешавӣ шеринар. марҳамат метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ана акнун мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастад. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои теппаи Самарқанд дида мебошад. хулоса дар хонаҳои дӯстон дар 7 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирду атрофаш маҳкам. дар наздикияш мактабу магазину балнитсаву масҷид ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. дӯстон, инаи сурате ки мебинед, яъне ки дар инҷа боз як нақшаи хона ҳастай. документош гуфтем ҳамаш 100% ҳастанд. обиш суед мушкилӣ нест. нархи хонара 560 000 сомониш мега. боз камтараки дигар савдо дорад. дӯстони азиз, рақамо барои тамос 977 509 50 69 қади ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед дар тамос шавед. ва дӯстон, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Носири Ҳасан. масоҳати ҳавлӣ аз 8 сотиқ иборат аст. дорои 4 дархона ки айни ҳол 2 хона комилан бо таъмир тамоман, яъне ки таъмин карда шудааст. 2 хонаи дигар бетаъмир мебошад. масоҳати ҳамаи хонаҳо як хел мебошад, яъне ки 6.5 ба 3.5. гирду атрофи хона маҳкам. хулоса аз лиҳози об ва барқ ягон танқисӣ надорад. хона на он қадар дур аз боғча мебошад. мактаб, бозорча, бунгоҳи тиббӣ қарор дорад. суроға шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Носири Ҳасан, орионтир стансия пушти чойхонада қарор дорад. дӯстони азиз, нархи хонара $62,000 мега. гуфтагия ки баъд аз муомила бо асъори тоҷикӣ ҳисоб карда мешавад.
рақамҳои ватсапаш мондаги марҳамат метавонед дар рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи Насим Диҷе салом расонед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа ва деҳаи Партадил мебошад. 4 дар хона ҳастаи ва дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. Кухни баня дар даруни хона ҳастай ва обу свет мушкилӣ нест. дӯстони азиз, дар наздикии хона масҷид, магазин, мактаб, балнитса дорад. аз вокзали шаҳри Бохта 3 километр дур мебошад. гирдаш маҳкам аловхонаи калон дорад. як хонааш гуфтагии хонаҳо, яъне ки якум хонааш 620 ба 3 метр 67, дуюмки хона 5 метр ба 355, сеюмки хона 4 ба 355 ва чорум хона бошад 3 ба яъне ки 367 дар 320. калидори калон ҳам дорад. дӯстони азиз, нархи хонаро 450 000 сомон мега. марҳамат метавонед дар рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инаи рақамҳои ватсапи муҳатам барои реклама карданд. Кадоме ки хонаҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ, замин, ягон техника барои реклама кардан ё ки фурӯхтан дошта бошед, марҳамат дар ватсапи мо суръатуша қатлии маълумотҳои пурраш дар рой кунед. реклама карда фурӯхта медиҳем. ина марҳамат дӯстон, 911 32 43 44. марҳамат дар ватсап нависед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, шаҳраки Уялӣ аз бозорча гуфтага ки 1 километр дур мебошад ва аз беморхонаи Уялӣ 800 метр дур. свет дорем, обам ҳастай. хона 8 сотиқ замин, 3 хонаи тайёр, душ дарунашта, термикс дорад, кондитсионер, холодильник дорад. кухниам ҳастай. зимни комната, толка, фундамент дорад тамом. ошхона, ҳоҷатхона дора. подвал дорад 1 метр 70 сантиметр бетониш гуфтагай. боз ду хонаи дигар, як коридори дигар, фундаментиш рехтаги тайёра, орам гуфтагай ки падарка. нарша 500 000 сомониш мега. аз номи сомонаи мо дӯстон салом расонед. иншоалло ки боз савдо мешавад. девораш гуфтагай ки газоблок қатъиай. забор маҳкам, ҳамаш дар ҳолати беҳтарин. хулоса ҳоло худам зиндагӣ кардесам, фақат метрои зиндагӣ мекунӣ. рақамҳои ватсапи соҳиби хона мондагай метавонед ба рақамҳои рӯи экранда муроҷиат. ва дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбор. хона худосат дӯстон барои зиндагӣ кардана тайёра. ина марҳамат дар он шабине ки ремонти чӣ хел хуб кардагай. нашоди обу свет ҳичи гуфтагӣ нестай. 4 сотиқ замин ва 4 дар хона ҳастай. дӯстони азиз, нарша 110 000 сомониш мега. марҳамат рақамҳо барои тамос 901 25 1998 қади метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳаст. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқоноводи 2. хона гуфтага ки аз пеноблок сохтагай, ремонти нав, ошхона, анҷомхона, ҳаммом, ҳамааш бо семблок қади бардоштагиай. болош маҳкам кардагӣ нестай. дӯстони азиз, нарша 350 000 сомониш мега. 4 дар хона ва дар 5 сотиқ замин сохта шудааст. гирду атрофи хона маҳкам. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона
934 008978 каде метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин дӯстони азиз, инак хонаи фурӯшӣ аст. Қарор дорад дар ноҳияи дар шаҳри Кӯлоб 3 дар хона аст ва дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. хона гуфтааги ки дар боғча қарор дорад, 8 сотиқ замин бошад. хона ҳоло нотамом ҳаст, атрофаш маҳкам нест. 3 хона, 1 то таххона ва 1 то долон дорад. бания дар даруни хона. нархи хонаро 130 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, боз иншоалло ки камтарак дига савдо дорад. рақамҳо барои тамос 985 64 81 91 каде ба ҳамин рақамҳо дӯстон метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, инак ҳаштумин хонаи фурӯшимон дар навори имза. квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои поёни Корвонда қарор дорад. духонага квартира дар якум этаж гуфтони дӯстон 45 квадратни метрай. нарша 440 000 сомониш мега. ремонтҳои беҳтарин кардагиҳои дар шаҳри Душанбе поёни Корвон. духонага 45 квадрат метр. рақамҳо барои тамос 205 68 89 89 каде метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ин охирин эълон ҳастай дар навори имрӯза. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. духонага дар якум этаж. масоҳати хона бугем 65 квадратни метрай. нарша 440 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 900 00 02 47 каде метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хона обоб дошед, лайкҳоро бизанед ба хотири меҳнатҳои мо. ҳатман дар канал подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошед. хайр, то навро оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.